ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, мо хабарҳои аниқ дақиқ карда пешкаш шумо мегардонем. Хабари кӯтоҳ аст, лекин хабар бисёр барои хушхабар барои тамоми муҳоҷирон аст ки чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, аллакай мо тахминан 1-2 моҳ мешавад ки мо аз YouTube пул кор намекунем, лекин мо шуморо танҳо намемонем ва хабарҳоро бардавом барои шумо пешкаш мегардонем. Барои заҳмату меҳнатҳои мо ҳатман лайк монед ва дар пешатон кадоме бошад гап занед дар ин видео лайк монад, чунки хабар бисёр хабари муҳим аст ва барои муҳоҷирон махсус дахл дорад ки тамошобинони мо 80% муҳоҷирон аст. Ба ҳамин хотир мо хостем ки хабарҳои аниқи барои муҳоҷиронро пешкаш шумо гардонем. имрӯз хушбахтона аз 11 апрел марзҳо кушода шудааст, яъне ки тариқи мошини майда сафарҳо аз Тоҷикистон ба Қазоқистон ва Ӯзбекистон тариқи мошинҳо шумо метавонед ки озод сафар кунед. Ба ҳамин хотир марзҳо кушода шудагиай. ин боз як чизи дигар дорад ки агар шумо бояд PCR тестӣ мегӯем, яъне ки тести ҳамун COVID-19 манфиш бояд буброя. Ба ҳамин хотир ура мегирен, баъдан сафар мекунед тариқи мошини майда ё ки мошини худатон сафар кунед аз Тоҷикистон ба Қазоқистону Ӯзбекистон, ғайр аз Қирғизистон. Ва ман хостам ки якуми шуда пешкаш шумо гардонам ва ин хабарро мо аз 11 фаҳмидагӣ будем, лекин аниқ дақиқ набуд ва мо сабр кардем. варим ай хабарро барои шумо пешкаш мекунам, чун ҳатман метавонед ки тариқи мошинҳои майда сарҳадҳоро гузаред. видеоро ҳатман паҳн кунед дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, ба хотире ки агоҳ шавқ дохад як видеои хайрия мепартоем соатҳои 10 Тоҷикистон ва соати 8 Россия. худо хоҳад як видеои дига мебарояд. ҳатман бетараф набошед ва фитри рӯзаи худатонро дар он ҷо ҳам ба ҳамон одамои ниёзманде ки мо видео кардагием шумо метавонед ки дар онҳо хайр кунед. видеоро пагоҳ интизор шавед. ман ин видеоро ҳозир мепартом. иншоалло бо ҳамаш хубтар мешавад, самолётам билетошон арзон мешавад. ҳамин Қазоқистон ки кушода шуд, бифаҳмем ки кори шумо ҳам хуб мешавад, кори мо ҳам. раҳмати худо ҳаматон да. то видеои оянда дар паноҳи худованд бошед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.